ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар гардиши Ленинград ноҳияи Рудакида қарор дорем. Аз ин тараф роҳ ба сӯи моси 46 микрорайони шаҳри Душанбе ва аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рудакӣ. Хонаи фурӯшии имрӯз замон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст, тақрибан 1 километр. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва ба ман ҳамин кӯча медароем. аз ин тараф мо омадем ва худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавем. ҳавлии фурӯшии имрӯз замон иборат аз 2 сотиқ замин ва 4 дар хона мебошад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо водопровод, ошхона, ҳоҷатхона, меҳмонхона ва боз 3 ҳуҷраи дигар. ва дар инҷо бошад тақхона. дӯстони азиз, тақхонаи калон мебошад. якум ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона. дӯстони азиз, хона таъмири хуб дорад, таъмири зебо ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизеро ки дар навор мебинед, ҳамааш меистад, мехарен, медурену зиндагӣ мекунед. дар инҷо коридор, дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, сеюм ҳуҷра, ҳаммом ва чорум ҳуҷра. инҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. тамошобинони гиромӣ, дар наздикии хона мактаб, масҷид аст. боз дар фабрика коллеҷи тиббӣ мебошад. бозорчаи фабрика, бозорчаи Ленинград, бо транспортам мушкилӣ нест. инҷо ҳаммом, ва ин бошад охирон ҳуҷраи истиқоматӣ, чорум ҳуҷра. ҳавлӣ иборат аз 2 сотиқ замин ва 4 дар хона мебошад. боз ошхона ва тақхонаам дорад. дар инҷо ошхона, чӣ хеле ки гуфтем, хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. кухни гарнитурам низ меистад. хона бо барқ ва об таъмин мебошад. чӣ хеле ки мебинед, тақхонаи бениҳоят калон мебошад, масоаташ зиёд аст. имконият аст ки дар ин тараф ё ки дар инҷо ҳуҷраҳои истиқоматӣ кунед, чунки масоати тақхона калон мебошад. нархи хона 540 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, 2 сотиқ замин, 4 дар хона дар Ленинград ноҳияи Рудакӣ. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.